аксари динҳои олам ҳамҷинсгароиро гуноҳи кабира мешуморанд. назари дини мубини ислом дар ин бора чӣ? пайғамбар алайҳиссалоту вассалом дар ҳадиси муборакшон фармуданд ки ривоят аз абу ҳурайра разияллоҳу таъала анҳу аст ки малъунун ман амила амала қавми лутин. яъне се маротиба пайғамбар алайҳиссалоту вассалом таъкид карда лаънат карда шудааст, лаънат карда шудааст, лаънат карда шудааст. маънои лаънат яъне аз раҳмати худо дур аст. гуфтанд касе ки амали қавми лутро анҷом медиҳад, яъне амали қавми лут амале буд ки онҳо занҳои худро, занҳои покдомани худро ҳатто раҳо мекарданду ва даст ба мардҳо мезаданд, ки ин таҷовуз дар фитрати инсон аст. ва дар ҳадиси дигари пайғамбар алайҳиссалоту вассалом омадааст ки кадом нафаре ки ин корро се маротиба анҷом медиҳад, дар оянда худ ба ин гирифтор мешавад. аз назари шумо шахси ҳамҷинсгаро кист? бемор, худобехабар ё ки гумроҳ? аз назари ман ҳар се. яъне ба ин ҳар чӣ муносиб аст. илова бар ин ҳар писари тоҷик ё ҳар нафаре ки ба ин нафари тоҷикӣ ба ин рӯ меорад, ин бегонапарастӣ ё рӯ овардан ба фарҳанги бегона аст. дар тӯли таърих зеро қавми мо, мардуми коҳанбиниёни тоҷик ба ин амали шаънӣ нафрат доранд. ҳеҷ вақт инро намеписанданд ва қабул ҳам надоранд. афроди ҳамҷинсгаро дар мусоҳибаҳои худ эътироф мекунанд ки дар синни хурдсолӣ, дар омони кӯдакӣ маҷбуран ба ӯ касе ин корро раво мебинад ва вақте ки ба синни рушд мерасад ва ин корро худ давом медиҳад. имрӯз дар кишвари мо ки қонуни масъулияти падару модар қабул шудааст, як ҷанбаи хуби яъне тарбиявӣ дорад ки падару модарҳо бояд нисбати фарзандони худ бепарво набошанд, яъне беэътино набошанд, ҳама вақт дар мадди назари онҳо бошад ки фарзандониҳо бо кӣ шиштихез мекунанд, куҷоҳо мераванд, бо киҳо алоқа доранд. марде ки бо марди дигар мисли зан ҳамхоба мешавад, фардои қиёмат ӯро чӣ интизор аст? албатта аз нигоҳи дини мубини ислом худи шариат дар бораи амали ливота, яъне аз нигоҳи шаръӣ ки инро ливота мегӯянд, фуқаҳои ислом дар ин мавриди ин амали шаънӣ андешаҳои ихтилофи назар доранд ва ҷазои дунёии он монанди зино, ҳатто ҷазои басо сангин дорад то ба эъдом, ва дар охират ин чизи ғайбӣ аст. дар охират мо намедонем ки худованд ба ӯ чӣ муомила мекарда бошад, агар ба шарте ки дар дунё аз ин амалҳои худ даст накашад ва тавба накунад. агар тавба кунад, умед аст ки худованд гуноҳҳои ӯро мебахшад ва дар таҳти машиати худованд қарор дорад. имрӯз дар кишвари мо духтару бачаҳое ҳастанд ки мехоҳанд ҷинсашонро иваз карда ба ҳамин тарз зиндагӣ кунанд. аз нигоҳи дини мубини ислом, хусусан аз нигоҳи мазҳаби имом абу ҳанифа раҳматуллоҳи алайҳ, тағйир додани ҷинс яъне мамнӯъ ё ин ки ҳаром аст. яъне шариат ба ин чиз иҷоза намедиҳад.